Дар 6-солагиаш кӯдакро аллакай падараш нест. Падарашро зинда дидан дар насибаш набудааст. Ӯ на бародар дорад, на хоҳар. Ягона марге, ки ӯ бо он бархурдор шуд, ин марги модари азизаш буд, ки бо вай сахт пайванд буд. Боз кӣ аз модар дида наздиктар шуда метавонад? Вақте ки аввалин талафи марг дар ҳаёти шумо модаратон мешавад, ки дар назди чашмонатон ҷон ба ҷонофарин месупорад дар байни биёбон, ягона касе, ки шуморо нигоҳубин мекард, айнан дар чунин ҳол қарор дошт Паёмбари Аллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ӯ шоҳиди он гашт, ки чӣ хел модари дуюми ӯ Баракат шуд. Ашк аз чашмони модараш ҷорӣ мешуд. Дарди ӯ чандон зиёд мешуд ва ӯро роҳат намегузошт. Ва ӯ муроҷиат кард ба Баракат: «Акнун модари ӯ туӣ». Паёмбари Аллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам, Баракатро менигарад, Баракат ашк мерезад. Ӯ ба модараш менигарад, модараш низ ашк мерезад. Лек Паёмбари Аллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам, намефаҳмад, ки чӣ шуда истодааст. Охир ӯ ҳамагӣ 6 сол дошт. Ва ногаҳ ӯ инро дарк кард, ки ин нафасҳои охири модараш аст. Ӯ бо чашмони кушода ба сӯи ҳаво нигоҳ дорад ва дигар ба Паёмбари Аллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам, нигоҳ надорад. Ӯ фарёд мезанад, лек ӯ чизе ҷавоб намегӯяд. Модаре, ки ҳамеша ҷавоб мегуфт, ҳар боре ки Паёмбари Аллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам, фарёд мекард, лек акнун ӯ эътибор намедиҳад ба Паёмбари Аллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Нигоҳи ӯ ба сӯи осмон шудааст. Акнун чӣ кор кунам? Ӯ мебинад Баракати нолонро ва модари вафоткардаашро. Ӯ фаҳмид, ки чизе рух дод. Ӯ худро ба гардани модараш мепартояд, худро ба қафаси синаи модараш меҷиқад ва гиря мекунад, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ӯ ҳеҷ гоҳ модарашро раҳо карда намехост. Баракат ба оғӯш мегирад Паёмбари Аллоҳро, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Паёмбар ба ӯ мегӯяд: «О Баракат, баъди модарам ту модари ман ҳастӣ. Акнун ту модари манӣ». Ба суханони дигар, яъне ба ӯ расониданӣ аст, ки: «О Баракат, маро нигоҳ кун, ман бемодар мондам, дар ман дигар ғайри ту касе нест, пас ба ман модар бош». Дар 6-солагиаш Паёмбари Аллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам, ин дардро аз сар гузаронид. Гоҳ вақт мо ба худ нигариста мегӯем, чӣ қадар азобҳоро мекашем ва чӣ қадар кӯшишҳо ба харҷ медиҳем, гӯё ки ғайри мо дигар касе чунин мушкилӣ надошта бошад. Расулуллоҳ, саллаллоҳу алайҳи васаллам, маҳбубтарин офариниши Аллоҳ, аввалин ашкони тунди худро дар 6-солагиаш резонд. Имрӯзҳо кӯдакон дар 6-солагӣ бозӣ мекунанд, шодӣ мекунанд, механданд. Онҳо намедонанд, ки дар дунё чӣ гап аст. Лек Паёмбари Аллоҳ дар 6-солагиаш аллакай ятим монда буд. Рӯ ба рӯ шуд бо андӯҳи вазнини худ. Чӣ вазниние бар китфони кӯдаки 6-сола омад! Лек медонед чӣ, бародарону хоҳарони исломиям? Ин аввалин дарси меҳрубонии бузургтарин буд, ки бояд меомӯхт Паёмбар, саллаллоҳу алайҳи васаллам, зеро ки баъд аз ин, валлоҳи, ҳар боре ки нафаре агар ятим мешуд ё модарашро аз даст медод, Паёмбар аввалин касе буд, ки дарди онҳоро ҳис мекард. Ӯ ҳатто аз онҳо дида зиёдтар дардашонро ҳис мекард. Ин Паёмбари Аллоҳ буд, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ва Аллоҳ ӯро омода кард. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола омода кард Расулашро, саллаллоҳу алайҳи васаллам, баҳри иҷро намудани муҳимтарин намуди робитаи иҷтимоӣ ва нигоҳубинӣ, нигоҳубинии волидонӣ. Дар ҳолати ғаму андӯҳи тунд, ҳангоми аз дастдиҳии наздикон, айнан бо шарофати ҳамин ӯ дар ҷаҳон беҳтарин сарваре шуд, ки ҳимоя мекард ва робитаи хуб дошт бо фақирон, бо ятимон ва бо бечорагон дар ин дунё.